анисахон азизова хонандаи соли 4-уми мактаби санъати рақами 1 шаҳри хуҷанд мебошад. Вай имрӯз имтиҳони давлатӣ супорид. Аз рӯи ихтисоси созҳои зарбӣ ки 7-8 намудро дар бар мегирад, мактаби мусиқиро хатм намуд. Имрӯз назди устодону волидон ва аъзои ҳакамон баромад намуда истеъдоди худро нишон дод. қаҳрамони гузориши мо Анисахон Азизова ҳангоми навохтани созҳои зарбӣ ки якчанд намуд дошт, камтар дар ҳаяҷон буд, вале новобаста ба ин ҳунари худро дар сатҳи зарурӣ анҷом дод. Имтиҳон бо муваффақият паси сар шуд. анисахон азизова барои супордани имтиҳони давлатӣ ҳамроҳи омӯзгори худ Набиҷон Бобоев омодагии ҷиддӣ гирифта буд. Ӯ давоми 4 соли таҳсил дар мактаби санъат тамоми нозукиҳои созҳои зарбиро аз устодони ин муассиса ба хубӣ омӯхт. Аъзои ҳакамон ҳам ба маҳорати навозандагии Анисахон баҳои баланд дода, ба вай идомаи таҳсилро дар коллеҷу донишгоҳҳои санъат тавсия доданд. دختران دیگه جو خواندگی پایتشاندیان نظر به دیگر دیوانه‌اش من باور دارم که همیشه شاش کنم میشه به تبریک شما و دختران ما روی سفیر омӯзгор Набиҷон Бобоев мегӯяд навохтан ва пурра омӯхтани созҳои зарбӣ хеле мушкил аст, зеро ин асбоби мусиқӣ якчанд намуд дорад. Вай таъкид кард ки аслан созҳои зарбӣ ин сози аврупоӣ мебошад ва барои омӯзонидани он ба наврасон дар вилояти Суғд омӯзгори пуртаҷриба низ кам аст. пеш даври шӯравӣ бисёр баҳш мекарданд, русҳо буданд, дигар натсиҳо буданд. ҳозир ки азбаски камтар вай шуд, бачаҳо аллакай бисёр омӯхтасанд. омӯзгор Набиҷон Бобоев мегӯяд замони шӯравӣ барои омӯзонидани созҳои зарбӣ ба ҷавонон имконият хеле васеъ буд. Аз сабаби мушкил будани ин намуди асбоби мусиқӣ аксарият барои омӯхтани он ҷуръат намекунанд, аммо бино ба гуфти вай давоми 2-3 соли охир сафи хоҳишмандони созҳои зарбӣ аз ҳисоби наврасону ҷавонон то ҷои зиёд шудааст. ҳар сол одам ва ё донишҷӯён бисёр ҷалб мешаванд, ҳамина ки ё занг мезананд, ё родителашон мебиёнд, уже бисёртар хоҳишмандо пайдо мешаванд, ҳасаби он ки мебинанд ҳамин чизе ки мисол шавқовар ё барои ё мақбул писанд аст. дар умум мактаби санъати рақами 1 ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Хуҷандро имрӯз 12 нафар хонандагон аз рӯи 7 ихтисос хатм намуданд. Хонандагон назди устодон ва аъзои ҳакамон аз рӯи ихтисосҳои рубоб, доира, най, фортепиано, гитара, ксилофон ва сарояндагӣ баромад намуда имтиҳони давлатӣ супориданд ва истеъдоди худро ки давоми 4-5 соли таҳсил омӯхта буданд ба ҳозирин нишон доданд. Баъди баромади хонандагон аъзои ҳакамон бо омӯзгорони мактаби санъат мусоҳиба намуда аз камбудӣ ва хатогии муассилини муассиса сухан карданд. Ба ҳамаи хатмкунандагони мактаби санъат барои баромадашон баҳогузорӣ карда шуд. Азизова Аниса 5, Абдуҷабборова Таманно 5, Маҳмуду Билғайбулло 5. ман шунида хеле хурсанд шудам. тайёри хуб дидам ва умед ҳаст ки аз қисми зиёди шумо хондани худро дар донишгоҳҳои олии санъат давом медиҳанд. акнун пас аз чанд рӯзи дигар ин хатмкунандагон соҳиби диплом мешаванд ва баъди идомаи таҳсил дар коллеҷу донишгоҳҳои олии санъат имкон доранд ҳамчун омӯзгори мусиқӣ фаъолияти худро ба роҳ монанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотиву таҳлилии Хабар Плюс.